25 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Ванҷи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон нахуст роҳи маркази ноҳия то нуқтаи пайвастшавӣ ба шоҳроҳи Душанбе-Кулмаро ба истифода доданд. Роҳи мазкур дар доираи татбиқи ҳадафҳо барои ба талаботи байналмилалӣ мутобиқ намудани шароити хизматрасонӣ бунёд шуда аз ду хатти ҳаракат иборат мебошад ва дар маҷмӯъ 16 километрро ташкил медиҳад. дар масъалаи роҳу роҳсозӣ ки дар Бадахшон ба чашм мерасад, ин як бузургӣ, як ифтихормандӣ, як шарафи мардуми Бадахшон гардидааст. чунки роҳ воситаест ки мардум ба ҳамдигар муошират мекунанд, якдигара дӯст медоранд, дӯстӣ пайдо мекунанд. ин роҳи 16 километрие ки аз роҳи Калонтон маркази ноҳия мегузарад, имрӯзҳо ба як роҳи табдил ёфт ки дар инҷо на кӯтал, на баландӣ, на пастӣ, на ягон чиза мушоҳида намекунем. роҳе ки дар як соат зиёдтар ин роҳа тай мекардем, имрӯз дар 15-20 дақиқа иҷро мешавад. мардум аз ин бисёр миннат доранд, мардум бисёр шарафманданд, мардум фахр доранд ки мо чунин сарвари бинокор, чунин сарвари дигаргунсоз, чунин сарваре дорем ки ба ҳамаи ҳаёту зиндагию зисти мо эътибори ҷиддӣ медиҳад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид карданд ки бунёди роҳ ба ташаккули долонҳои нақлиётӣ, рушди устувори иқтисодӣ ва боз ҳам беҳтар намудани шароити зиндагии мардум мусоидат мекунад. бунёди истгоҳҳои нақлиётӣ, гузаргоҳ барои пиёдагардон, шинонидани дарахтони ороишию сояафкан ва сабзкории зебогии роҳро таъмин намудааст. қисмҳои роҳ дар маҳалҳои аҳолинишин тибқи талабот чароғон карда шудааст ки шабонгаҳ дар баробари таъмини рӯшноию зебоӣ ҳамзамон ба осудагию бехатарии мардум мусоидат менамояд. бо ташаббусу супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сохтмони роҳ аз даромадгоҳи Ванҷ то маркази ноҳияро ташкил медиҳад ки сохтмони ин роҳ ба итмом расид. дар сохтмони ин роҳ корҳои зерин иҷро гардиданд ки аз қабили соҳилмустаҳкамкунӣ ба 160 метр, инчунин такядеворҳо 100 метр ва кандани мунфарши фарсудашудаи қаблии роҳ. ғайр аз ин мо 3 деҳае ки дар ҳамин роҳ ҷойгир аст чароғон намудем. бо супориши роҳбари давлат дар доираи ҳамин лоиҳа 3 километр роҳҳои дохили ноҳияи Ванҷ низ навсозӣ хоҳад шуд. роҳи марказии ноҳия то нуқтаи пайвастшавӣ ба шоҳроҳи Душанбе-Кулма аҳамияти зиёди иқтисодию иҷтимоӣ дошта, барои баланд бардоштани ҳаҷм ва сифати боркашонию мусофиркашонӣ замина мегузорад. шахсан ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои чунин иқдоми созанда ва таваҷҷӯҳи доимӣ ба минтақаҳои дурдаст сипосгузорӣ менамоям. пештар ҳаракат дар ин масир хеле душвор буд, махсусан дар фасли зимистон. ҳоло бошад роҳ бехатар аст, вақти сафар камтар мегардад, рафту омади сокинон сабуктар ва мо ҷавонон ифтихор дорем ки чунин роҳбари халқпарвар дорем. ин роҳ барои ҳамаи мо рамзи ободӣ ва пешрафт аст. иҷрои саривақтии супоришҳои роҳбари давлат имкон фароҳам овард ки бунёди роҳ дар муҳлати муайян гардида мутобиқ ба талаботи лоиҳавӣ ба анҷом расонида шавад. баъди ифтитоҳи қитъаи роҳ, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи масъулини дахлдори соҳа ва коргарону мутахассисонро ба нигоҳубини дурусти роҳ барои солиёни зиёд ба мардум хизмат расондан ҷалб намуданд.